Ҳиҷрони кияй? Ва ия шурҷони мая, шинос шав. Чо каде, на ҷино созен? Ассалом, ҷони ман, привет. О, сози, одам тарсонак, ҳами киртани ту ай, ба фикрам. 100% ай кирта худат, просто ранги сосискаи хай негавза. Нет, конечно, ты просто капитальный красавчик. Инаҷаша иқа кучук мекарди, хай мара меоварди, мекард. Бӯи духиём чӣ хелай, харай? Кани, покажу. Ҳайвони бадай. Чо кардӣ? Ман чота нафаҳмидам. Иш чи ай бо? Ты красавчик, красавчик, пошел ты нахуй, блядь. Мара чӣ мезанӣ? Ман чо кардам? Ту фикр мекунӣ, хушрӯй? Ҳо, ничего яку. И хушрӯй барои тура. Ман, как всегда, хапам, ҳеч нагуфтам. Вау, медонӣ чӣ? Ман медонам, ту бориёша. Хе, дафшай мошин. Гум ша, мегумай. Ман фуром. Фуро. Ин мошини ман нестай. Майли, мерам. Дар даҳани ҳардут ридам. Подкаблучки ҳаром ягонта созша наёфт. Чия, лавкашол, бо ту гавзан шуда, лавот ранги куни маймун, сарат ранги фигуркаи лего, совсем уже оборзели. Оли бестаи цецешкаи ҳаром. Ҷон, охи, як дугоное дори, лавошон ранги нули чойник, ягонта соз ша. Қисонда шин. Красавчик, красавчик.